عليك وطن عزیز تاجیک زبان فارس زبان جان امی دلی بنده چهار تا چی دارد کلپن دارد امی کلپن ها چی هستند حمایت کننده دل اگر کلپن میسوگ یگانتش اگر کارش سست شود کاری دلم سست میشد اگر کلپن ها مستحکم باشد دل مستحکم است این را من با شما مقایسه کردم با سوره نس آخرین سوره که در قرآن اومده 114 در اونجا میگه که در آیاتی که میگه که خناس شیطان که یک نام از نامهای شیطان خناس است میگم خناس در کلپن‌های دل انسان تاثیر میرساند الذی خناسی که یوسوس وسوسه میکند فی در صدور ناس دلها یعنی کلپن‌های دلها این تفسیر همین آیات اومده که در همون چیزها چی میگن حمایت کننده دل که حمایت کننده دل این کلپن‌های دل است 4 تا کلپن دارد 4 تا کلپن این مثل خانه در تریزه دارد کریشه دارد پول دارد همخنین در تریزه تори бому замин пол 4 та чӣ дорад ки мисол хона анами дилам 4 та чӣ дорад 4 та клапан дорад ин клапанҳо агар ки шайтон агар дар клапанҳои дили мо таъсир кард ки клапанҳо ки шайтона ки роҳ доданд баъд ба дил таъсир мекунад як бора дар дили мо таъсир карда наметавонад шайтон мисол тирезаро кушода монем хона чанд ғор медорад хаста як клапани мо ки мисол ки чӣ қадр клапанҳои дил чӣ мешавад чӣ мешавад суст мешавад коркунияш дар инсон аз ҳисоби аз худо дур будан якумаш аз худованд дур будан намоз нахондан зикри худованд накардан гуноҳ кардан ҳама ино дилҳо клапанҳои дили моро чӣ мекунад суст мекунад баъд ки суст ки шуд баъд дили одам осеб меёбад агар мо ки ибодатҳоро ба ҷо биёрем аз худо метарсем ва худованд робида дошта бошем аз гуноҳи худро дастгирӣ дурӣ биҷӯем баъд ғизоҳои ҳар хел ғизоҳоро чӣ мегӯянд то таи қиртовани дигар нахӯрем меъёри зиёд мисол тановул накунем аз нӯшокиҳои спиртӣ мисол ки дурӣ биҷӯянд одамон мусалмоно аз чӣ мегӯянд дуд кардани сигарета нос чизе ки мисол ки манъ карда шудааст дар дини ислом аз ҳама дур будан ҳамин клапанҳои дили мо солим мемонад клапанҳои дил ки солим бошад дилам солим аст бо мегӯям мисли хона дар тиреза ки мисол ки дар пушта шабхора ягон кас намедорад хаста тирезаро маҳкам кунед ягон хонагӣ ё шамол ё ки чанг намедорад хонада тори хона ки пӯшидагӣ бошад аз тори хона ягон чиз намеафтад хона ки пола ки тоза кунем хона тозак мешинем ана ҳамон клапанҳои дилам клапанҳои дили чӣ қадр мо тоза мекунем бо воситаи робита бо Аллоҳ доштан бо воситаи аз манъкардагони худованд даст кашидан ва аз он чизое ки худованд ба мо иҷоза додааст онҳоро мисол ки дар ҳаёти худ раво дидан ва истифода бурдан ан ҳамин гуна ҳамзан ва ҳамзабонони ҷойи олам поделиться ва чӣ мегӯям лайка подписаться фаромӯш накунед медорам аз шумо